соли 2025 барои мардуми тоҷикистон як соли ба файз бо баракат буд, соли фаровонҳосилӣ буд ва мо тавре ки аз паёми пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳам шунидем, як соле буд ки бо вуҷуди душвориҳо, бо вуҷуди мушкилиҳои вобаста ба иқлим, вобаста ба хокборишҳо, соле буд ки аҳли заҳмат, аз он ҷумла кишоварзони вилояти Хатлон ба дастовардҳои бисёр ҳам қобили мулоҳиза даст ёфтанд. Ҳамзамон якчанд ташаббуси байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ, махсусан Созмони Милали Муттаҳид пазируфта шуд. аз он ҷумла қадномаи устувонаи Куруши Кабир, аз он ҷумла ба феҳрасти мероси ёдгориҳои таърихию меъмории ҷаҳонии ЮНЕСКО шомил шудани ёдгориҳои Хотали қадим ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ҷойгир аст. яъне як соле буд ки соли хабарҳои хуш, соли дастовардҳо, соли пешрафтҳо ва дар қиёс ба 10 солаи гузашта мо ба зиндагии шоиста, ба зиндагии арзандатар расидем. сатҳи камбизоатӣ дар муқоиса бо 10 соли пеш хеле коҳиш ёфт ва то ба 19% расид. аз соли 2025 аҳли эҷоди рӯзномаи Хатлон ҳам хотираҳои ҷолиб доранд, дастовардҳои хуби эҷодӣ ва меҳнатӣ ба даст омаданд ки намоёнтарини онҳо албатта баргузории якчанд конфронсу ҳамоишҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ бо ибтикори идораи рӯзномаи Хатлон, баргузории якчанд озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявии идораи рӯзномаи Хатлон ва ба чоп расонидани 8 китоби публитсистӣ бадеӣ аз ҷониби идораи рӯзномаи Хатлон дар ҳошияи соли фарҳанги китобхонӣ дар ҳудуди вилояти Хатлон аз ҷумлаи дастовардҳои мо ҳаст. ва хабари охирини нишодбахш барои аҳли эҷоди рӯзномаи Хатлон ин аст ки рӯзномаи мо дар озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин нашрияи маҳаллии сол ки аз ҷониби Вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гардид, дар ин озмун ғолиб дониста шуд ва беҳтарин нашрияи маҳаллии сол дар ҷумҳурии Тоҷикистон эътироф гардид. ин ба ҳамаи мо як масъулият медиҳад, ба аҳли эҷод масъулият медиҳад ки боз ҳам беҳтар, боз ҳам фавритар, боз ҳам сареътар ва саҳиҳтар фаъолият кунем ва орзу дорем ки дар соли 2026 ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли вусъати корҳои ободонию созандагӣ ва таҳкиму тақвияти худшиносии миллӣ эълон гардида аст, боз ҳам бо вусъати бештар, бо саъю талоши бештар барои ободонии кишвар ва барои инъикоси ҳамин раванди корҳои ободонию созандагӣ фаъолтар бошем.